рамзи саразм бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқи худро ёфтааст ки онро дар шаҳри панҷакен дар даромадгоҳи асосии мавзеи таърихии саразми бостонӣ насб карда истоданд ва насби он аз ҷониби мутахассисони соҳаи сохтмонӣ идома дорад ва эҳтимол меравад то ба 5500 солагии ин саразми бостонӣ мавриди истифода қарор гирад. рамзи саразм пеш аз даромадгоҳи асосии он бо пояаш дар баландии 27 метр ва паҳнои 3 метр сохта ба истифода дода мешавад. дар он хӯшаи гандум, офтоб таҷассум ёфтааст ва қадима будани шаҳраки саразми бостонро ифода мекунад. соли равон 5500 солагии ин шаҳраки қадима таҷлил мешавад. алҳол дар ин ҷо корҳои сохтмониву бунёдкорӣ ва ҳамзамон кофтукови археологӣ ҷараён дорад. масоҳати умумии саразм наздик 100 гектарро ташкил медиҳад. ҳоло бошад танҳо 14 гектари он мавриди кофтукови археологӣ қарор дорад. натиҷаи фаъолияти бостоншиносон дар ҳафриёти рақами 11-уми саразми бостон муайян сохт ки 550 сол қабл ин мавзеи маъбади қурбонгоҳ яъне ҷои қурбонии чорво будааст. ин ҳафриёт беш аз 16 сол мешавад ки аз ҷониби бостоншиносон мавриди кофтуков ва омӯзиш қарор мегирад ва ҳанӯз кор дар ин самт ҷараён дорад. процесси кофтуков маълум шуд ки дар ин мавзеъ яке аз давраҳои қадимтарини саразм гӯем хато намекунем. қабати аввали саразм дар ҳамин ҳафриёт ёфт шуд ки ин аз бинои маъбади қурбонгоҳ ва дар назди ин маъбади қурбонгоҳ парастиши об, яъне инам маъбади об гуфта ҳисоб кунем, хато намекунем, чунки дар қадим ин чизҳоро онҳо муқаддас мешумориданд. чӣ хеле ки пайдоиши ҳама 4 мабдаъ мегӯянд: замину, боду, обу, оташ. дар ин ҷо қариб ки ҳама ҳамин чизҳо вуҷуд доранд ва ёфта шуданд ва ҳар як ин мабдаъҳое ки мо номбар кардем, ин як махсус таҳлили хоса мехоҳад ва дар бораи ин чандҳо вақт гап задан мумкин аст. маъбади қурбонгоҳ дар баробари хонаи калонҳаҷм ҳамчунин аз долонҳо иборат мебошад ки атрофи қурбонгоҳро иҳота кардаанд. дар ин қурбонгоҳ бостоншиносон устухонҳои молҳои майдаро дарёфт карданд. аз ин бармеояд ки 550 сол қабл дар ин мавзеъ танҳо буз ва гӯсфандро қурбонӣ карда устухонпораҳои онро дар яке аз кунҷи маъбад дафн мекарданд. бостоншиносон шарҳ доданд ки сокинони саразм устухонро муқаддас мепиндоштанд. зери доевори шумории ин хона ҷойгир карданд ки қариб дар вақти аввали кофтанамуд дар ин ҷо 1 метр баландии устухонҳо буд ва бараш қариб 2 метр. ва ин ҷоро мо дар натиҷа таҳқиқот муайян кардем ки дар ҳақиқат ҳам ин қурбонгоҳи ин давраи ҳамон саразми як будааст. то ин даврая ҳоле дини меҳрпарастие ки ин яке аз динҳои ҷаҳонӣ дар таърихи инсоният ба ҳисоб меравад набуд. буду аввалин динҳое ки оташпарастӣ аст, ин ҳамун меҳрпарастӣ, ҳам оташпарастӣ нав ки аз оғоз ёфта буд дар қабати давраи аввали сараз. мо ҳамин маъбадҳое ки вобаста ба дини меҳрпарастӣ тааллуқ доранд наёфтем. танҳо аз давраи дуюм, сеюм, чоруми саразм сар карда мо ин табақа нишонаҳои дини меҳрпарастӣ ва ё оташпарастиро мо дар ин ҷо дарёфт кардем. дар як кунҷи маъбади қурбонгоҳ ошхонае бо дегҳои махсуси замони қадим пайдо шудааст ки то ҳанӯз маҳфуз боқӣ мондааст. дар ошхона бостоншиносон 4 оташдонро муайян сохтанд ки ҳанӯз сиёҳии он боқӣ мондааст. ин гуна бозёфтҳо дар саразми бостон ҳамарӯза пайдо шуда истодааст ва ин боиси омӯзиши мутахассисони соҳаи таърихи қадим мегардад. саразм ин яке аз ёдгориҳои беҳтарин ва тамаддунофарини осиёи миёна ба ҳисоб меравад, чунки асос, реша, поя ва ба вуҷуд омадани аввалин замоне ки
аз давраи модаршоҳӣ гузашта ба давраи падаршоҳӣ дар қисмати таърих нигоҳ кунем, ин саразми бостони мо мебошад. Саразм чӣ фоидае, чӣ нақш дар рӯи таърих дорад? ин аз ҳама давраи асосии таърихи инсоният ба ҳисоб меравад, чунки дар ин давра мардум ба кишоварзӣ мегузаранд, ба чорводорӣ мегузаранд, ба ҳунармандӣ мегузаранд, ба шаҳрсозӣ мегузаранд ва аввалин нишонаҳои шаҳр дар ин сарзамин пайдо мешавад. дар саразми бостон шурӯъ аз соли 1976 то имрӯз 18 ҳафриёт пурра кашф шуда, корҳои ҷустуҷӯӣ дар ин самт ҳанӯз ба итмом нарасидааст. гузориши мазкур танҳо аз ҳафриёти 11 омода шудааст. дар барномаи минбаъдаи хабар оид ба қабристони маликаи Саразм, ки дар ҳафриёти дигари ин мавзеи таърихӣ пайдо шудааст, маълумот хоҳем дод. бояд таъкид кард, ки шаҳраки қадимаи Саразм соли 1976 аз ҷониби доктори илмҳои таърих Абдуллоҷон Исҳоқӣ кашф карда шудааст. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар